Ассаламу алейкум ва рахматуллахи таала ва баракату, бародарон ва хоҳарони азиз. Қурбонӣ кардан дар рӯзҳои иди Қурбон бар кӣ воҷиб аст? Бар инсонҳое ки нисоб доранд, бар инсонҳое ки масалан тақрибан 350 000 рубл русӣ доранд, барои ин шахсҳо қурбонӣ кардан воҷиб мешавад. Масалан, агар фарзанд ё модар ё хоҳар ин маблағро, ин нисобро дошта бошанд, бар онҳоам воҷиб мешавад. Дар як оила масалан агар падар нисоб дошта бошад, бар вай воҷиб мешавад. Агар ҳамаи оила мол дошта бошанд, тақрибан 350 000, то ҳамаи оила бояд қурбонӣ кунанд. Масъалаи одаме ки дар сафар аст ё мардуме ки дар Русия зиндагӣ мекунанд, мегӯянд мо одамои ғариб ҳастем, бар мо воҷиб нест. Ин фикр ғалат аст, ин фикр хато аст. Агар мо нисоб дошта бошем, дар Россия зиндагӣ кунем, мо бояд қурбонӣ кунем, ин бар мо воҷиб мешавад. Одамое ки дар мусофиратанд, дар сафаранд, бар онҳо қурбонӣ кардан суннат аст. Худоро мо дуо мекунем ки бар мо тавфиқ диҳад ва бар мо имони комил диҳад ки мо рӯзҳои қурбониро бо қурбонӣ кардан гузаронем. Валҳамдулиллаҳи роббил аламин.